شناسیش ایدی گولیه کراچی چوپلوزوش ما یکم خیلی کار کردن میتونی مایرام گفتم بفهم که نمو اوشای پراستیتوت که رحمان فا گفته ایستم وقتی ایمو مالتر گفتم بفهم که ام رحمان فی خدازاده را گفته ایستم فهمیدی انا مینو برای چی برای مردمی کشته شدگی را تعزیه بیان نمیکنن اینجا یگون جای نیپنیت نیست اینجا یگون کوه پسند بفهمه ای گپا قفلان بوی برای چی میره تعزیه بیان میکنه قفلان بوی خودش کراچی یگون خیلی شخصیت نیست او واپشه سه تا نولای او هیچ کنیست او را واپشه نومش نیاره برای مورا خب ونجی گبزه ассалому алайкум. علیکم السلام و رحمت الله. бародар ма як савол доштам ба ҳаму генералою ба ҳаму солдатою ба ҳаму офитсерое ки ҳозир дар помиран ва ё присяга барои ки қабул кардагиян халқа заишат кунанд ё ки як оилара не Рахмонов қабул кунанд бояд уно присяга қабул кардагиян ки ман ҳамин пешвои миллат ва президенти кишварро содиқона хизмат менамоям пешвои миллат асосгузори сулҳ ваҳдат фармон диҳад ки модаратро рафта куш ман бояд рафта модарамро кушам. Хорошо, ма агар як гап дига гуфтаем дум агар ихтилофе ки боша ма дига гапа мегум агар ба ҳаму ма суханора барои ҳаму бародар ва ёра ма намегум агар барои ҳаму маймуно мегум агар як тир барои халқ сини халқ холӣ кунанд як тир ҳами карад иншоллоҳ ай ҳами помир тордушанбера тит пичон мекунем мерем и бас ай уже хабкни и дига позволит намекунем ин хели корора о ки агар хизмати ҳаму бошанд қатъи ҳаму раисшон қатъи ҳаму пешвои ҳаму у пешвои миллат нест пешвои агар он ҳаму армия шаед қатъи ҳаму пешвои армияш қатъи ҳаму диктаторшон то ҳаму душанбера то қатъи ҳаму диктаторшон тит пичон мекунем и ки ита ки боша ва тир зада метавонам мо наметавонем чанқа дига хаб кунем бас бес бё як мора мумкин ванҷи савол ванҷи ҳамин бародарои ванҷиро ман шеринар қатим хондагиян медонамшон ҳамчун шермардум мешнусумшон беҳтарин бародаро ай ванҷ дорум ҳозирам ҳастанд бародарои ванҷим беҳтарин бародаро медонамшон беҳтарин бародарои ба эмону медонамшон не ки ҳами ҳамаш ку муттаҳиданд не ки чида ҳами модари абдурахмона бурдан тирма кардан на генералиш на ягонташ на хесад ҳимоят надора савол бародар ма гаптон мегум у генералое ки мегем ва ё чоплусои ҳаму раҳмонованд ва ёра мо худмон ҳозир чишона дидестем уна у ята дигаш маориф гап зада урам шуаша ҳозир ма инҷа ҷои гап нестай и ҳамаш иншолло чӣ мешавад не ки чӣ хеле шумо гуфтаен шерои нар ҳамун хел шерои нар мондагиянд ҳозир ма и гапам гуфтаен набудам бо мегум тон болиш мегум ҳозир ма қатъи шумо алоқа биромадам шумо метавонед даже бинед ма ҳозир дар тоҷикистонам ма омадагием қатъи бародаро инамҷа тайёр иншолло ки ҳамин як тир зананд мо медроем мо ҳамиҷа даем иншолло саломат бош шери аллоҳ зинда боши худованд ҳифзат кунад худованд ҷанг нашава ҳамин бачаҳо ҳамтари худат бачаҳои ҳамин омодабош бошанд ҳама вақт мо ҷанг намекунем қатъи ҳеҷ кас мо ҷанг намекунем қатъи ҳеҷ кас мо мехоҳем ки раҳмону бе тир задан брава даф шава лаънат кардаи аллоҳ натонисти ҳукумат карда бра дафша уходи мы тебя ненавидим Рахмонов иди нафиг от Таджикистан не хотим тебя мы тамом бра дафша иди го уходи кет ба кадом забон мегем го намефаҳмаи лаънатӣ саломат боши бародари ванҷи аллоҳ шуморо ҳифз кунад